салом дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. дӯстони азиз, имрӯз мехоҳам як салати пеши ютуб, салати бамазара ба шумо пешниҳод кунам ва маҳсулотҳои болои миз бо дарам нишон бидам ки чӣ лозиме ба мо. Ба мо гӯшти мирғ, тухм, сир, майонез ва картошка лозиме. Намакам ҳатман. Сараввал дӯстони азиз, анам хел барги листа мечинем. баъдан картошкаро иним хел айтёрка мегзаронем. Иним хел болои листа якум картошкаро мемонем. Камакак намак мекунем. баъдан майонезам мешакем. баъдан гӯшти мирға дӯстони азиз метонен ки дар духовка пазен, метонен ки дар жарид кунен, метонен ки обпаз кунен. Чӣ хеле кунен ҳамин гӯшти мирға ба маза меояд. Ай болош баъдам хел бо майонеза ҳамин хел ҳамаша қабат мекунем, майонез мекунем. ҳатман намакам мекунем, барои ки бенамак бо бемаза. баъдан боз сира мепошем ай болои гӯшти мирғ майонез. дидем дӯстони азиз чӣ хел ба маза меояд. беҳад ба маза меояд. ай болои боло. баъд тухма, аввал зарди тухма дар боло мемонем, баъд гирдоша сафеди тухма мемонем. ранги салати гнездушка, ранги салати мо вай меояд. болоша зарди мекунем, гирча сафеди ранги мегӯ ки гнездушка. беҳад салати ба маза меояд. дӯстони азиз, шуморам ҳатман тайёр кунед. диден ки бинен ягон маҳсулоти бисёр намерава, фақат тухм, майонез, намак, картошка ки ҳамин чизо ҳама дар хонаи ҳама ҳаст. барои ҳамин дӯстони азиз шуморам тайёр кунед. рӯзои ҳамин шанбе, якшанбе ҳама дар хона ҳастанд, кор нестанд мардум, авлодот дар хона ки ҳастанд, тайёр кунед, ҳама каса бо якҷоягӣ бихӯрен. хеле бамаза. инам хел дӯстони азиз, салати мо тайёр шид. ба мо иштиёи таом, нафароне ки мехӯранд ба онҳо иштиёи таом. дӯстони азиз, ҳатман видеоро ба дӯстонтон паҳн кунен. лайк, комментария